بهترین ثبت کلیپ ها در کانال دنیای ناوتیجی. ابونه شدن رو فراموش نکنید. iTeam Records present. Yes bro. Muhammad Snatlo Records. Істориями до дармунай. Дилия мехоҳад ту бар бигардӣ. Не ки ту чӣ намефаҳмӣ дили ошиқша. Сабти овози Snatlo Records тақдим мекунад. мобайни ишқи мо дар роли калон сум бозӣ кард. дарахти калон кадама дига кас соҳибӣ кард. ҳаёт на ту сӯзони тура фақат на ишқ гуфтум. пацани оддӣ ма будам дар барам сум надоштум. ишқи ма ишқи пок бу не ки аҳамият надодӣ. иқа гиряву зорама ягон вақт нашнидӣ. ман мерам доим заёк корои барқа аст да калтагиву платья мӯи сари зартда. то ки я заёк бирам заёк дил ма гирифта. и феъли сумпарасти ту да бадам охизада. ман рафтам ғарибӣ ки сел шавам навсикатал. не ки ман одат кардаям да ҳами феъли ганда. охи чӣ кор кунам мекушам ма ишқи ту. зеро но да барам несли ҳамаи ашкон барои ту. нахо нафаҳмӣ сӯзиши дили чок ман не ки ба қадам мерасӣ ӯ вақт намеёбӣ ман. муҳаммад зиқ наша додар ҳамаш мегзарад. иншоалло ту ҳам бахти худта меёбӣ. пушаймон мешава вақте ки ва партофтанаш баъд ба қадрат мераса. не ки ӯ вақт дар бари ту дига касай. то дар ман медонам ту дӯст медошти дилнозара. ӯрам тура дӯст медошт березондо бидидара. не ки имрӯз чишидак ҷидо шидем нарди шумо. то дар ту зиқ наша ғариб мондаи ишқи мо. я вақтом ошиқ будум ман дӯст медоштум манижара. ӯра мара дӯст медошт так мерезондо бидидара. не ки ай барам рафта ку када кори хато. имрӯз танҳо мондагия шидай бевафо. муҳаммад дилоза санад ман нижа биен охи бар бигардем. ишқи мо чӣ меша то кай мо бисӯзем. охи дили камбағалам ман тура дӯст медорам. мехом боши ту дар барам. не ки ту афсӯс нахостӣ и дили ошиқ ман. ман тура дӯст медоштум биё бестак дар бари ман. не ки намефаҳмам мекова ки сай сум дорам. муҳаммад ту зиқ наша намедона феъли ӯвора. ҳоли ба қадрат мераса ӯ вақта дар бараш нестӣ. ту хилсал хати занат кӯдакта садиқ будестӣ. мебина орзу мекуна охи дар бар будана. не ки бародар зиқ наша ришта ишқит мекана. ана ҳаёт таби чӣ қадар фаҷ будай. ту ӯра дӯст медоштай ошиқи кисат будай. ошиқи кисат будай. Сабти овози Snatlo Records тақдим мекунад.